20 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи восеъ бинои муассисаи томактабии Офтобакро ба истифода доданд. кӯдакистон дар деҳаи ҷаврези деҳоти Абдиавазу бунёд гардида барои 320 кӯдак пешбинӣ шудааст. иншоот чорошиёна буда дар он 19 нафар ба тарбиятгирандагон таълим медиҳанд. муассисаи томактабӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди комил 2010 сохта шуда аз 24 ҳиҷраи машғулиятгузаронӣ, ошхона, толорҳои варзишиву мусиқӣ, толор барои баргузории маҳфилҳои гуногун, ҳуҷраи тиббӣ, анбор барои нигаҳдории маҳсулоти хӯрокворӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. ҳуҷраҳои алоҳидаи хобу истироҳати кӯдакон бо таҷҳизоти муосир аз қабили рахти хоб ва дигар ашёи фароғатӣ таъмин мебошад. бинои муассисаи томактабии Офтобак ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат бо тарҳи муосир ва сифати баланд сохта шудааст. дар саҳни бинои муассиса айвончаҳо барои истироҳату фароғат ва дигар машғулият фарогирифтани кӯдакон ва майдончаҳои бозӣ бо таҷҳизоти нави дилхушӣ муҷаҳҳаз ташкил шудаанд. бинои навбунёд ба системаи гармдиҳӣ пайваст буда гармии ҳуҷраҳои машғулиятгузаронию корӣ дар фасли зимистон тавассути он таъмин мешавад. дар ҳудуди боғча дарахтони сояафкану ҳамешасабз ва гулҳои мавсимӣ шинонида шуда роҳравҳои бинои мазкур бо санъати баланди меъморӣ сафолатпӯш карда шуда барои кӯдакон арғунчак ва дигар намуди бозичаҳо насб гардидааст. ҳамчунин аз ҷониби соҳибкорон 2 километр роҳи байни деҳот монфарш карда шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити муҳайё гардида дар бинои нав мураббияҳоро ба таълиму тарбияи дурусти кӯдакон ҳидоят намуданд. аввалан мо сипосгузорем аз пешвои муаззами миллат ки барои мо соҳибкорони ҷавон ҳамин гуна шароитро фароҳам овардааст. ҳадафи мо як чиз аст: шароит фароҳам овардан. ин муассиса дар қаламраи вилояти Хатлон калонтарин муассиса ба ҳисоб меравад, ки дар он курсҳои забони англисӣ, русӣ ва дигар фанҳо ба роҳ монда шудааст. имрӯз хурсандии аҳли деҳаи моро ҳадиқанор нест. мо хурсанд аз он ҳастем ки кӯдакони мо дар баробари кӯдакони шаҳру ноҳияҳо ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. дар оянда мо кӯшиш менамоем ки кӯдаконро дар рӯҳияи баланди ватандӯстию меҳанпарастӣ тарбия намоем.